шаҳраки Монтлуил дар наздикии Лион. имрӯз якшанбае. фаронса. зиндагӣ дар ин ҷо бениҳоят аҷоиб аст. назар ба Тоҷикистон дар Аврупо мардум давоми ҳафта бениҳоят сахт кор мекунанд. як ҷа баҳона сарам даркаш кам то дод наметонам, хеле гап нест, кора. як рӯз кор набуроӣ, рӯзи корита хат мезанам. Тоҷикистон биҳиштае. шиканда ҳарчидам кӯдакам садик да нарафта, хешид вай хешид, дастгирид мекунад, кор намераи, маоша мегири, ҳарчанд ки маоши пастам боша. агар ки дар қиёс бо Тоҷикистон гирем, нархи намо мухталифа. ҳамин ҳар як маҳсулот 5 сомон 10 сомон гӯё фарқ мекунад аз Тоҷикистон инҷа. масалан ҳамин хлеб, нон агар дар Тоҷикистон 5 сом 7 сом бошад, инҷа 12 13 то 20 сом 30 сом ҳамихел. музди меҳнат дар инҷа ҳам ҳар хел аст. 1,5-2,000 евро фарз кунем дар соҳаи омӯзгорӣ, то 2,500 евро. ҳай вобаста кадом соҳада, кадом ширкат ё муассисада. баъд мардум инҷа тарзи зиндагишон чӣ хеле фарз кунем ҳамин бинода якчанда жителоай, яъне сокиноай. ин аз як фард нест. шахсони бисёр дар инҷа зиндагӣ мекунанд. аз ҳисоби оне ки шумораи мигрантҳо дар Европа бениҳоят бисёр аст, криминалам хушроакай. Тоҷикистонай биҳишт, тинҷ, ором, мошин таймоне тинҷ мерай, хом мерай. шахсан мо ҳамчун ронанда дар мошинои калон ҳаҷм, мошина куҷое омад пешома шумо монда наметонӣ, як ҷойҳои махсус доранд барои ҳамино мемонӣ. ҳатто миян шаб мошинта ҳамла мекунанд, тента медронанд, мебаранд, ё ин ки салонат медонанд ва ғайра. ҳай ба ҳар ҳол тинҷу ором аст. яке медонед ҳамон ғавғое ки дар мерси ҳамон ғавғое ки дар Тоҷикистон аст, дар кӯчаҳост, ҳамон намерасад, ёд мекунӣ. ҳамон табиат, ҳамон муҳите ки мо дар Тоҷикистон инкишоф ёфтаем, ба воя расидем, нест. фарз кунем хурдсолон мебароянд ба берун барои бозӣ зери назорати волидайн. дар мо кӯдако дар поён Шавкат биро рафта мега, ё ки Абдулвоси чокади мега, ё ки мега Немаҷон туп табиги биё бирем стадион. ҳай тозак шурӯ. ин дар асл шаҳри бузург нест, ин як шаҳрча деҳот тагӣ хато ҳам намекунем. дар ҳама ҳолат тоза, озода. акнун дигар давлатҳои Европа чӣ хел аст? ҳар давлат ҳар хел аст. акнун табиати аз ҳама зебову афсонавӣ худи Фаронса дорад, аз ҳисоби оне ки аз ҷиҳати ҷуғрофӣ бениҳоят масоҳати калон дорад, кӯҳу пушта ҳам дорад, манзараҳои чӣ гӯям, мистани тронто сивилизатсия дорад, баъд ҷойҳои сивилизатсия доштагӣ ва ғайра. ин бода ҳаворо дидаед, имрӯз офтоб. акн ман аниқашро гуфта наметавонам, ман куҷоеда ки ҳамин наистам, минтақаи Фаронсада рӯзои шанбе якшанбе бисёри заводу корхонаҳо кор намекунанд ва ҳаво чунин мешавад. дигар рӯзҳо ҳаво фақат қалақош дохтагиак. намехел. акн масъалаи кор дар Европа. вақте ки Европа кор меёем шумо, як мартаба ҳуҷҷат мекунед. мо бисёриҳо мардуми тоҷик тавассути Литва
омадагиан ба тариқи ВНЖ ё ки виза. вақте ки ВНЖ Литва мегирӣ ё визаи Литва мегирӣ, ҳавози виза наметиҳан дигар. тамоми давлатҳои Европа ба осонӣ метавонӣ биёӣ тамошо кунӣ, сайр кунӣ. як кас намегӯяд ту саги куҷоӣ. ва аз як давлат ба давлати дигар рафтан ягон мушкили он нест. фарз кунед 20 евро да аи давлат ба ӯ давлат 200 сомон да. ба чунон арзон. ҳай арзонӣ ҳаст. мешава ҳамаш. фаросабиҳо ҳамашон стилия. ҳамин кӯлоҳе ки бар сар доранд як специфика хичона дорада. яхе манзараҳои зебо.